این ролик با یاری ادین اکس بی ساخته شد. در وقتی رجیستر در جای پروموکد سعیدов نویسید 5000 روبل به شما بونус میده. برای این بونус رو گرفتن پورا رجیستر رو گذارین در شاتون پل پارتوین. اتوماتیکی بونус به شما میگذارد. سیلکش در اپشن ویدیو. السلام علیکم دوستان گرامی، خوش آمدید به کانال دوشنبه شو. من هستم با شما بابا جان سعیدов. ماشین‌های فروشی خودتون در نمره‌های در روی اکران واتساپ یا وایبرش در روان کنید. کورس امروزه برادران 1000 روبل روسی 147 سومون تاجیکی می باشد. در ویدیو امروزه 14 ماشین فروشی بهترین ماشین‌های برادران. ویدیو را نگذرانده تا آخرش تماشا کنین. دستگیری ما رو فراموش نکنین. در ویدیو لایک مونین و ویدیو رو در ایمو ادنا کلاسیک پادلیت کنین. میگذاریم با ویدیو امروزه. شخصانی که خواهش گذشتن سرحد قزاقستان رو دارند، من به شما توصیه میدم که شرکت این برادرمون اسمت الله مدت دراز است که در خدمت مهاجران می باشد. ماشیناشون با کامفورت بلند دارای وای فای به پول مبادا در حجت های شما یگان مشکلی پیدا شود. این برادران خودشون حل میکند. نمره در روی اکران و در اپشن ویدیو. مرحمت زنگ زنید و از نام کانال دوشنبه شو گپ زنید و اسکیت کم دارد. با شما راه سفید خواهانم برادران. یکم ماشین فروشی تویوتا کمری 1 سالی براریشش 2004 ابیو موتور 24 коробка передачаш автомат сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош тамом шудааст. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. عین حال قرار دارد در شهر دوشنبه. نرخش باشد 34000 سومون تاجیکی می باشد. با روبل حاضره گردانیم 231000 روبل روسی می شود. با سودا هم می شود. تلفن ها برای معلومات بیشتر در روی اکران شما. مرحمت زنگ زنید و معلومات بیشتر را دسترس کنید. برادران دستگیری ما رو فراموش نکنید. همیشه سرپرست ویدیو رولیک های ما 1x بد می باشد. سیلکش در اپشن ویدیو. اجماع دستگیری پروست یک دراین که همجا چی گپای تمام. دویو ماشین فروشی واز 21099 سالی براریشش 1999 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ай. страховка дора. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри москва метро молодёжный. нархш бошад 45000 рубли русӣ мебошад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. سیو ماشین فروشی اوپل استراجی در کузови хетчбек соли бароришаш 1999 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ мошин ай учот баровардагӣ. салонаш поли кожни сиёҳ ай. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи калхозобод. нархш бошад дагаварное бародаро занг мезанен маслиҳат мекунен. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ опел хетчбек соли бароришаш 1996 ابیو موتور 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош танировкаш то моҳи декабра муҳлат дорад. состояни мошин 100% дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 30000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 204000 рубли русӣ мешавад. алиш мешавад ба ягон мошине ки дар шаҳри москва бошад. тойота ё хундай солярис болои сум медиҳа соҳиби мошин. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ
BMW Тройка соли бароришаш 2001 авиомотор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 38 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 258 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Bechka соли бароришаш 2000 авиомотор 1.8 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош танировкаш ҳамаш 100% нав кардагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 42 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 285 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли бароришаш 2007 авиомотор 1.7 коробка передачаш механик ҳуҷҷатош ҳамаш 100% сӯзишвориш бензини холиай. мотораш мотори 03 номерои мошин падаркай бародаро 5454 EA01 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархш бошад 18 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 122 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Daewoo Lacetti соли бароришаш 2006 авиомотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100% нав кардагиай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 33 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 224 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. нуҳум мошини фурӯшӣ Nexi Daewoo соли бароришаш 2008 авиомотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нархш бошад 28 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 190 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Opel Bechka соли бароришаш 2002 авиомотор DVD коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош танировкаш 1 сола муҳлат дорад. кондитсионер монитор задни камера ҳамаша дора 100% кор мекунанд. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархш бошад 60 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 408 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 11 мошини фурӯшӣ
Chevrolet Lacetti соли бароришаш 2009 авиамотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 47 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 319 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. дувоздаҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107 соли бароришаш 2007 авиамотор 1.7 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош танировкаш 5 моҳи дигар муҳлат дорад. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаен маладёж некардагиай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. нархш бошад 23 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 156 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед. 13 мошини фурӯшӣ Lada Priora соли бароришаш 2011 авиамотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензини холӣ ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. чихеле ки шумо дар суратош дида истодаем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархш бошад 33 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 224 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. 14 мошини фурӯшӣ Opel Hatchback соли бароришаш 1997 авиамотор 1.6 коробка передачаш механик сӯзишвориш бензин газ ҳуҷҷатош то охири солай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархш бошад 25 000 сомони тоҷикӣ мебошад. бо рубли ҳозира гардонем 170 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. телефонҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро дастрас кунед.